тамошобинони азиз, пума вайш ғавсаш начосдорш нархи дона 220 сомон. бинед розвия ё рӯзои наздик гуфтам имрӯз ё пага вай меояд, дигар рангош меояд. бо ма омадан насиб бошад ба навор мегирим шумода. инаи намуд калтош ҳастай 210 сомонӣ. беҳад хушрӯ 200 сомониам метия. одам бисёр ҳайросӣ гап мехоҳам хушрӯ карда шумода нишонтим бисёр менависанд, вале мутаассифона ҳам ҷо тангай, ҳам одам бисёрай намешава. инаи намудаш калтоям. чанд ранг дора ино. найко ина двойко. ам двойко ки саг надори 210 сомонӣ нархи донаш. начос дорам, ғавсак вай намешава, фат намезанам. иноро нишон дода будам видеои дигарида. тоқош намедонам 150 сом то қашай. ҳозир куртоорам нишон метам. ана инамуд куртоо будам 200 сомонӣ. ино размерои майда мондагиай. ҳозир бо якчанд куртаи нав омадагиай ваям нишон метам. метавонед ки интихоб кунед. ана инамуд моделҳо ҳамаш новинкаян. диде то размери чанда доради? ана ино то 46-48 размеро будай. ина новинка. материалошон чиян? драп. материалошон ғавсак драп. бори нав 200 сомон. ғавсаки хушрӯ. уна бине орангушам ҳаста. диде чиқе фасони хушрӯ. размерошон ҳастай.